Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи вазни 61 килограмми UFC Шон Омели эълон карда гуфт, ки чемпиони ҳозира Пётр Ян барои муҳориба зидди ӯ розӣ нашуд. Ман бояд ки бо чемпион Пётр Ян меҷангидам, лекин аз сабабе ки ман аллакай як маротиба ӯро шикаст додагӣ будам, ӯ нахост ки боз бо ман муҳориба гузаронад. Ба ҷои Пётр Ян ба ман Айман Захабиро доданд, ки айни замон 7 ғалабаи пайдарҳам дорад. Ӯ ҷангуари сахт ва пуртаҷриба аст ва ин муҳорибаи осон нахоҳад шуд. Аз рӯи стил ӯ ба кикбоксерҳо монанда аст. Аз ҳамин сабаб шуморо муҳорибаи дурахшон дар стойка интизор аст, гуфтааст Омели. Хотиррасон мекунем, ки муҳорибаи Шон Омели зидди Айман Захаби рӯзи 14 июн дар турнири Кохи Сафед баргузор мегардад. Apple ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Чанд соат пеш Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд дар суҳбат бо журналистон оиди якдигар чунин суханҳо гуфтанд. Чимаев фоҳиша аст. Мо оиди Чимаев чӣ медонем? Ӯ ва оилааш макони бадро тарк мекунанд, маконе ки одамонро мекушанд ва зиндон мекунанд. Онҳо барои зиндагӣ ба Шветсия мекӯчанд, лекин баъд боз ба макони бад бармегарданд ва ӯ бозичаи Кадиров мешавад. Ин таърихе аст, ки мо медонем бачаҳо. Ман дурӯғ нагуфта истодам. Ӯ ба он ҷо бармегардад ва бозичаи Кадиров мешавад. Кадиров ба ӯ мегӯяд, ки ман мехоҳам, ки писари ман туро ба накавд равон кунад. Ма ана ин гелигро гир ва хоҳишҳои маро иҷро кун. Баъд Чимаев ба дигар кишвар гурехт, баъдан боз ба дигар кишвар гурехт. Аз ҳамин сабаб ман ба ӯ ҳамчун ба саг нигоҳ мекунам. Ӯ мегӯяд, ки ман масхарабозе ҳастам, ки муҳорибаро мефурӯшам. Ин хел ки бошад худоро шукр гӯед, ки ман ҳастам. Тасаввур карда метавонед, ки ин муҳорибаро ба ман неву ба Насруддин Имамов медоданд. Муҳорибаи ин ду беақл ба ягон кас шавқовар набуд. худи шумо мехостед дидан, ки чӣ гуна Насруддин ва Чимаев меҷанганд? Не, намехостед. Медонӣ барои чӣ? Барое ки онҳо дар рӯи ҷойнамоз бозӣ карда якҷоя гӯшти хук мехӯрданд. Барои ҳамин бигзор, ки Чимаев хурсандӣ кунад, ки ман барои ӯ пул кор карда истодам. Террористи беақл, гуфтааст Стрикланд. ҳама суханҳое ки ӯ мегӯяд танҳо кор аст. Барои ман суханҳои ӯ ҷолиб аст. Ман фикр мекунам, ки онҳо ӯро ба дигар меҳмонхона бурданд ё шояд ӯ худаш ба дигар меҳмонхона рафт. Ман ӯро кофтам, лекин наёфтам. ӯ бисёри бад гап зада истодааст. Барои ҷанг зидди ӯ ба ман пули хуб медиҳанд. ин аз ҳама чизи асос аст. Пеш ман ягон вақт ин қадар пул кор кардагӣ набудам ва ин чиз хуб аст. Умедворам, ки ин охирон муҳорибаи ман дар вазни миёна мешавад, чунки ман хӯрдани питсаро дӯст медорам. Ман фикр намекунам, ки пеш аз муҳориба ягон кор рух медиҳад, чунки ба ман иҷозат намедиҳанд, ки бо ӯ вохӯрам. Ман аллакай 3 рӯз шуд, ки дар ин ҷоям, лекин ӯро надидам. ӯ мегӯяд, ки маро парондан мехоҳад. Хуб, биё ин корро кун. Ман аз мурдан наметарсам. ҳамаи ин пулисҳо барои ман нестанд. ҳамаи онҳо барои бехатарии ӯ ба ин ҷо омадаанд, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем муноқишаи онҳо ба монанди муноқишаи Ҳабиб ва Конор шуда истодааст. Шон оиди дин ва оила гап зада истодааст ва умедвор мешавем, ки Ҳамзат ӯро барои чунин суханҳояш ҷазои сахт медиҳад. Ва биёед мебинем, ки чемпиони пешинаи ин вазн Роберт Уитакер оиди ин муҳориба чӣ фикр дорад. мо ҳамаамон дидан мехоҳем, ки оё Стрикланд барои манъ кардани Чимаев ҳамаи малакаҳои даркориро дорад ё не. ӯ бисёр ва ба боварӣ гап мезанад, лекин ман бо Чимаев дар октагон ҷангидаам ва дидам, ки аз дасти ӯ чӣ корҳо меояд вақте ки ӯ туро меафтонад. ӯ ин корро аниқ мекунад, чунки ӯ аз дурии хеле паст текдаун мегузаронад ва ӯ аз тамоми қувва ин корро мекунад ва хоҳӣ нахоҳӣ ӯ туро ба замин меафтонад. савол дар он аст, ки баъд чӣ гап мешавад? Ба назар гирифтан, ки акнун тобоварии Ҳамзат барои 5 раунд мерасад, пас агар дар сари ман ҳатто пистолет монда пурсед, ҷавоби ман чунин аст. Ҳамзат Чимаев Шон Стрикландро зер карда мегузарад, гуфтааст Уитакер. хотиррасон мекунем, ки Ҳамзат Чимаев худи Роберт Уитакерро дар оғози якум раунд шикаст дода буд. ба фикри шумо ӯ ин корро зидди Шон Стрикланд карда метавонад ё не? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.